Молодец. Молодец, духтари хушрӯи ман. Бизан ки меши, бизан меша. Биё, биё. Биё, отайси бизан. Хона хӯрдӣ, ота? Берун ҳама хел хунуке будай ки. Ҳамонҷо биши, ота. Зафарҷон, охи Бале, ота. Нарафти ягон ҷо ягон кор биёвӣ, ягон танга кор кунӣ, ягон чи хона биёрӣ? Охи, кор куҷо дай? Кор нест ки дар ҳами хона шиштагим. О бо ин хунукиро намегӣ, ота. Ҳами кор кардам меши дар ҳами хунукӣ. Ин як лаҳза берун биромадӣ, хунукиди шох шуда омадӣ. Ҳа, рост мегӣ, рост мегӣ, бачам. Хунукиро бигӣ, хунукиро би, ота. Фикри хунукирам ку, саломатиам дар корай. О ин хел рӯзои хунук бояд ки одам дар ҳамин хона бишинаву як қурутов бихӯра. Оҳо. Келинҷон. Лабай, боби. Намехези як қурутови ба мазза кунӣ, буруғини зард боша, ҳа? Як қурутов бихӯрем, рӯзи қурутовхӯрӣ шида. Э, боби, дар ин хунукӣ кӣ мехезу фитир мекуну кӣ қурутов мекуна? Ай, авқоти динангимон ҳастай ку, гарм мекунам, меёрам. Рост мегӣ, рост мегӣ, хунукӣ вақти корай охи. Уф. Зарир. Э, нарасид. Расид. О, қариб расид, қариб расид, қариб расид. Як бор, як бор. Э, молодец. Офарин, офарин, бачаҷон, офарин. О, ин моҳитобонаби, ин моҳитобонаби. Кани, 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 кани. А, Сураҷон, чӣ нигоҳ дорӣ? Боби, афсона бигӯ. Ай, афсона. Хай, афсона бепулай меша. Афсона меша. Афсона меша, бачам. Ба диққат гӯш кун. Маро нигоҳ кун, ба диққат гӯш кун. Бидай, набидай, як хона бидай. Дар ӯ хона чанд одам зиндагӣ мекардай. Бо ҳамун чанд кас хиёл мекарданд ки одаманд. Ҳа, пошона бо пои одамо дароз мекардиянд. Бо дар ҳамун хона як мусафед бидай. Вай мусафед як бача доштай. Бачаш бошад беақли, бесаводи, бекорхӯҷа бидай. Ай дасташ ягон кор намеомадай. Бефаросат бидай ӯ бача. Бо ҳамун бачаи бефаросати беақл бо зан доштай. А, ана занаш боша бо ай худша ҳамин беақли, бесаводи, бефаросати ҳамин намешидигӣ бидай. На ҳурмату эҳтиром медонистиян, на савод доштиян. Ҳамун мусафеди безан дар хона, мусафеди тоқа ақлшон намегирифтай ки фақат хай ҳамин мусафед, мусафеди безанай, биё ягон арӯс буковем, битемши, қати ҳамун машғул шува. Ина ҳамин дам ақлшон намегирифтай. Ана ку фаҳмидӣ, Сураҷон? Ранги хони худмон будай, бугӯ. Ман намефаҳмам, ман намефаҳмам, чӣ хел одам. Э. Лабай. Ҳавсои хти? Ҳо, ҳо. Ҳами банк да кор мекунӣ ҳавсоя? Ҳо, банк да кор мекунам. Сози хуби худат. Меша. Ман як чиз бояд бипурсам ай худам ҳамсоя. Ай ма? Тинҷӣ бошу мегӯм. Як савол дорам. Як мошин ҷош кофтесам намеём. Ҳа, майлиш хай. Анам савол как раз барои хита. Майли, майли. Ам савол шумо дометум. Майлаш, гӯш кун. Ана гӯш кун. Сартошхона мерам. Рӯи замин пури мӯи сар. Тахтабаз рафтум. Дар рӯи замин апилка рехтагӣ. Яъне бо боғ омадам. Яъне баргоҳ барг рехтагӣ. Ма банки шумо рафтум. Дар рӯи замин ақлан як ясма рехтагӣ набуд ку? Аҳа? Намекунам охи. Мара меги ки ту барат савзӣ биёр, савзӣ бифурӯше. Ҳамин савзӣ фурӯшӣ кори ман. Хай ӯ одам тонистай карда, охи мошин гирифта, хонаш соз куда. Безор хара мара мезанад. Е барат савзӣ биёр, савзӣ бифурӯш. Картишка бихар, картишка бифурӯш, пиёз бихар, пиёз бифурӯш. Аки бо ҳамин монда буд ки ман ларокчӣ шавам. Намекунам а. Чӣ дар корея медам? Э ту палан. Эй. Э ассалому алайкум. Бо иту мезгари одама салом наметӣ? Охи ҳамсоя туғрӣ намегира. Бо чӣ туғрӣ намегира охи? Охи худат одами бои, мо як одами камбағал охи. Охай ба ҳамин саломтаи чо мекунад? Куҷош туғрӣ намегира охи? Э хай ман вақт надорам. Э ҳозиям нуд бесаголи пештар биё, ха? Аки ма боем та камбағал гуфта барои ҳамо салом наметимада. Охи ту бои. Ома ту туғрӣ намегирӣ ки салом батум охи. Саломи туро алай гирифтанам туғрӣ намегирам. Э аҷоиб ку. Агар хай фарз кардем ки ма 30% боигарӣ ма дар ту додам. Ӯ вақт ита ки гузашти салом метӣ? 30%? Ҳо. Э не, 30% и беинсофия э не, нахо 30%. 30% боигарӣ ту метӣ, ма бити бо ма туро салом бутум. Салом наметӣ? Не, вай беинсофӣ бадай хеле. Агар ҳами айбайн ду тақсим кунам, 50/50 кунам, ниша ту бутам, ниша худам мегирам. Ӯ вақте ки гузашти салом метӣ? 50/50? Ҳо. Нимша мара битӣ? Ҳо. Э не, аки вай вақт ҳуқуқи ҳар ди мо баробар мешавад. На ту маро салом битӣ, на ма туро салом метам, чун салом медодем. Мо ҳуқуқамон баробар мешавад ку. Ӯ вақтам намешавад? Не, намешавад, не. Хай гӯш кун, фарз кардем ки ман ҳамин бойгарӣ ма ҳамаша дар ту додум. Ҳамин чи чизе ҳастай, ҳамаша ту додум. Тамоми бойгарита? Ҳо, ба ҳамун вақт гузашта ма да салом метӣ? Э намешавад, намешавад. Барои чӣ намешавад охи? Охи нигоҳ кун, да, нигоҳ кун. Кадом одами бой камбағалда салом додад?